медроранд, мезананаш. вақте ки дар агар бахшиш бошад дар мардинагиш мемонанд, тока мемонанд, баланди бад мемонанд, мезананаш, дилаш қатъи ҷигараш мекафад. шумо ба ҳамин чиз боварӣ доред? халқ бо ман мегум, бародарои мусулмон, ман ай сарам гузарондагиам, валлоҳ қасам мехӯрам, заданаш бечораро, киштанаш, ай треза фироштодам, ба худо қасам мехӯрам. ҳеҷ вақт зулм намекунад, ҳеҷ вақт ҳаққи мардума намехӯрад. касоне ки мисли бародари шуморо ба шаҳодат расонданд, онҳо аз ҳамун наҷасҳое ҳастанд ки аз шири ҳаром, аз намедонам роҳи хато ба дунё омадаги ҳастанд. онҳо як табақаи инсонои палид ҳастанд, як инсонои расво ҳастанд ки аслан ҷомеаи мо ниёз ба чунин шахсҳо надоранд. як бори дигар муаррифӣ кунед ки бародари шумо ки аст? ма Назаров Абдурасулҷон аз шаҳри Кӯлоб. овози ман баланд меояд ки васти? бале бале, бифармоед. аз шаҳри Кӯлоб, аз Чармгаро. 2 сол пеш аз тарафи Сино 2 уголовнико корхонаш мераванд, 46 мераванд, аз 82 46 мераванд, дар уҷа намеёвандаш. яқибаш сир мекунанд, мераванд тарафи Саховат. ай Саховат айдинбаш сир мекунанд, мераванд чи 82. дар 82 дастгираш мекунанд. камерош дар дасти ман ҳастай, камерои шаҳра ман харидагиам, дар дастам ҳастай рости гап. ана бародари мо бошӣ, дар соати 5 бегоҳ мешава, мебаранаш. адел Сино 2 мебаранаш, дар Сино 2 медроранаш, ба мошинаш полник мекованд. ай мошинаш ягон чиз намеёванд, меган ки и карочи чи аст, ханка бизнес аст, дурӯғ мегӯянд, тӯҳматш мекунанд, медроранаш. як ҷияни дигам ҳамни меқапанд, урамни мақсад ҷиян мамни мезананд, камтар мезананд. ҷиянам мега ки назанен, тағама назанен, чанд қа пули мегиен, ман пултон метам, ӯ ба кала намегирам. бародар ана бародари мо бошӣ, хона ваъдая, як хонагашон ваъда мекунад. ана бародари мо бошӣ, ӯ ба кала намегира. ами уголовн розг Амрдин ба кала намегира, медроранд, мезананаш. вақте ки дар агар бахшиш бошад дар мардинагиш мемонанд, тока мемонанд, баланди бад мемонанд, мезананаш, дилаш қатъи ҷигараш мекафад. дар соатҳои 1 шаб мешавад ин ҳодиса. мегиранд, қараболо мебаранд, 5 корпус мебаранд. хонаи ман ҳамун наздики Аделдай, хонаи ӯ болотара. як сония бародарҷон, бубахш, як сония. ҳамун ному насабшона як бори дигар такрор кунед ба ман, то ки мо пайдо кунем дар расонаҳо ва ба мардум нишон диҳем ки бародари шумо ки аст, чунки қазия дар вақтуш расонавӣ шуда буд ва мо бори дигар ба мардум пешкаш кунем. Назаров Расулҷон ном дорад. Назаров Расулҷон, давом итен суҳбатуни бародар. ана бародари мо бошӣ, мебаранд дар дирини 5 корпусда мебарандаш, дар так файрод мекунанд духтароро. духтаро медаванд, меоянд, меган ки чӣ кунем, бигиренаш ки уголовн розгай намбра мега. вақте ки ё мегиранаш, дар калеска бор мекунанд, нигоҳ мекунанд, дар дастош нарушникай. мега чаро шумо дурӯғ мегӯед? мега чӣ хел мо дурӯғ мегӯем? уголовн розгай бигиред, намбра гуфта бараш, ғалд аст, дурӯғ мегӯям. вақте мегиранд, медроранаш, ӯ занак мебинад ки дастош мега рӯ сиё мекунӣ. ин нарушник загид, ҷои нарушникҳо ҳама бридагиай, танош сиёҳ аст. чӣ хел дига ира мо ҳеҷ кор ка наметавонем. вақте ки шаб мега мо мехезем, мерем бар буҷара. вақте ман мерам медрум, қори ишон дода буд ку дар чи хобат болои каравода. вақте ман медрум, кислорода мондагиам, просто так мондагиам ки мақсад ами осоибош биёянд, натарсанд гуфта. вақте ман медрум ҷасадам, мебинам ҷасадам, меқапам,
ҷасад хунукай мегӯяд накун накун, мегӯям чаро накун, ин охир ҷасад уже хунук шудаги нар гӯшт бестем кунам, бигирен снимат кунем чизуша. Гуфтан не оли мақсад калонтарот бо меоянд чӣ мекунанд. Баъд хай хулоса баъд камераи балинсара бо гирифтаму ҳамаи чизора ман ҷамъ кардам. Прокуратураи шаҳрӣ дарафтам, мақсад дела дар прокуратураи шаҳрӣ буд. Ана бародари ма боши вайсдим, ба худо қасам мехӯрам ки генерал худашнам хеле дар пеши мо ма чиштак записаш кардагиам ки ҳама қадар ишора кардагиам. Ман телефона дар мобайни пом ҷога карда даровардагиам ки нафаҳмидам. Ҳамиқа гуфтан наёфтам. Че мегӯм танга ҳай, калитай, калити мошине мегӯм, ай чизо ман мегӯм. Хайфтан бидро. Агар не ман записаш дорам, хеле ки бира ай пишти ма шикоят ки дар прокуратураи генералӣ. Расул Назаров прокуратураи генералӣ дамиён пеши бале намиёдам аст. Ана бубахшед, ин ҳамин бародари шумо, яъне бародар бузурги шумо аст, дуруст? бале бале. ин ҳамин як чанд сол пеш тақрибан рух дода буд? Инам 2019 шиди кор. 2019 дуруст? бале 2019. ина бубинед, яъне ира аз даҳони 28 март буд бародар. саломат бошӣ. аз даҳони радио озодӣ нест, кадом мухолифӣ нест. ин қиссае ки бародар кардест, яъне бародари ҷонш аст, бародари хумиш аст, аз як модару аз як падар. бо диққат давоми суҳбата гӯш мекунем. ин ҳамин бародар аст, ин ҳамин бародар аст ки ами бародара бинен, ина мара бинен. охи мақсад ами одам маям, охи ами ранга руш ҳамаш ягай. ягон чинари ина халқ ҳам овозои халқ ҳам аст ки халқ гуфт мехезем, неки рости гап камтар гуфтем халқ ягон чӣ мекунем. бале бародар, душвор аст, мефаҳмем. мо бо мардум як бори дига нишон додем ин навора, то ки фаҳманд ё ин ки бубинанд дар бораи чӣ суҳбати шумо рафтеста ва дар бораи кӣ. бифармоед бародар. Прокуратураи генералӣ мерем, нами Юсуф Раҳмон. боварам кунӣ акай вайстин. умуман хеле ку қатъит гап намезанам. нами Юсуф Раҳмоне ки мақсад Юсуф Раҳмон майра намегӯм ки бегона вори буд, худӣ вори будам ёдам ба мора. генерал мене ки руша сиём мекунанд ба худо қасам. бо чӣ гуна бо шумо вақте ки шумо даводав карде, вақте ки шумо мехостед адолата барпо кунед, ба куҷо муроҷиат кардед? гӯш ка ки файсди вақте гашт гуфт ки агар ба шарти доказат карда ки битонӣ, ҳамаша ман суд мекунам. мада фарқ надорад начальнику галонрӯзкай, начальник милисияй, бачаи Қаворовай, бачандари Қаворовай. иш начальник галон розкиш мега ма ҷияни миродам, ман намедонам рост мега дурӯғ мега, неки ҳами чиза баъде ки пирспоскам аниқ буда ки ҷияни миродай меган ки ма хеле ягон чӣ надорам ки аю ки неки ҷияни доказат. Юсуф Раҳмон мегӯяд ки шумо ба ма доказат кардед, яъни доказат бояд чӣ? флешка так гуфт. ман гуфтам ки нигоҳ ки чӣ хел сир карда қапиданаш, чӣ хел заданаш, ҳамаи чизора факт далелрош таки бурдам, ишоншон додам. кадом милиса ҳай, кадом уголовникай, кадом чиай ишон додам, ҳамаша ба нами чашмош дар телефони ман дид, дискаш додам, флешкарташ додам. ба худо қасам ҳамаи амура намедонам, бо гирифт ягон тараф кард, ягон коре накардааст. бадбахто ба номи худо як бадбахтам, золиман ёдам. яъне ягон ҷавоб ба шумо нашид, ҳарчанде ягон ҷавоб нашид. пешкаш кардем. адвокат доштам, ба худо қасам адвокат ма харидам. айма пули бисёр додав, айма чӣ кардагиян гирифтан харидан адвокат ами 6 рӯз 7 рӯз кор кард, гирех рафт, гуфт ма дига намекунам. тарсидаг ё ки
тарсонданаш чӣ кориш кардан ки грех рафт ба худо қасам мехӯрам. ва имрӯз бубинед ки вазорати корҳои дохилӣ боз дубора ё ин ки чандин маротиба такрор ба такрор ба мардум гуфтанӣ ҳастае ки гӯё ки ҳамин бачае ки якчанд рӯз пеш аз сеюм этаж гӯё ки хча партохта ва ба ҳамин мурд аст, мардума яъне ба ҳамин сафсата мардума ором кардани ҳастанд. шумо ба ҳамин чиз боварӣ доред? халқ бо ма мегӯм бародарои мусулмон, ма ай сарам гузарондагиам валлоҳ қасам мехӯрам заданаш бечорара киштанаш ай треза фириштодам. ба худо қасам мехӯрам. барои намо бародари нами ма ин қадар чикагим ба чашмом дидагим анамо бародаре ки нами ай 3 метр партанш ами одама ку зада киштагиам ба аму хотир фириштодагиам ки гуфта худш партофтай хича. дурӯғ мегам ба Аллоҳ қасам мехӯрам. дигар қазоват дар дасти мардум аст, дар дасти бинанда аст ва дар дасти бигзор ҳамун чоплуксову тарафдорои режим ва ҳукумат ки такрор ба такрор тӯҳмат мекунанд, мухолифоро таҳқир мекунанд ки шумо мебуфед, шумо аз пеши худтон гап мезанед. ин як ҷабрдида нафаре ки ҳамин чиза амуд кадом чоплус ай биёрш ма қатиш гап мезанам ки ма ҳақиқат ягон тад гап доред, ягон тад рад кардани ҳастед. кадом чоплус ай бидурая ма қатиш гап занам инаку чоплус мегум. ту чаро ма чизе ки ма медонам, чизе ма чашмон қатӣ дидам, ҳамаи кора кардам, дар кор шавай ма миём амуҷа бу. муомилашон чӣ гуна буд бародари азиз? муомилашон чӣ гуна буд? яъне муомилаи мақомот, муомилаи хизматчии давлат ва мардум чӣ гуна буд? акай вайсидин сари валлоҳ қасам мехӯрам худо дурӯғгум накунам мумкин тақрибан я 300 милиса омада қараболо. барои чӣ? ай дасти охир гуфта ягон кор мекунанд ё гуфта 300 милиса омад. И тамоми намуди одам омада ки намедонӣ мегӯ мебуроянд сиршон мегӯ ки ту ма фалон дастарим. охир ту барои чӣ омадаи мегӯ ай сино ди не хай ки аёҷа неси бира гумша мегӯ куҷо миёй мегӯ ай сино ду бигем биёянд ма қатишон гап занам мегӯ намиёянд. як бор омадан бар аму тар якум этажа омадан амуҷа рост гап апай ма буд оилаи ами кас буд диданшон амуқай ки томара гуфтанд ки то гаштам гирехтанд гуфтанд мо мезанем мекушемш бо ҷавобшам ина киштемш ҷавобшам мегем гуфтанд гирехтанд ки ма то дагдам хамидам ки гирехтанд бро ман рафтам. охи ина кадом чоплусе ки мега ки май тариб бия ман қатиш ма бубумош агар ӯ қадар ки мардак боша мусулмон боша ма дискаш метам тамошо кунам ки намо раҳматира бонам хеле реза карда тамоми узви баданша гирифтан санҷидан бо дурӯғам гуфтан то духтароро мешиносим то ҳамаша мешиносим. бубинед бародар абдусамадҷон бародари азиз як чира суди аврупоӣ меган яъне вақте ки шумо ҳамун бояд як адвокати хуб на ин ки тоҷик боша ягон рус аст қазоқ аст ва ӯ бояд як ариза омода карда бо як шакли хуб дуруст ва бо талаботи ҳамин суди аврупоӣ дуруст карда муроҷиат кунед ҳамчун бародарш ҳамчун ҷабрдида ва ҳамун далелҳое ки доред меге ки маълум аст дар диско ки тика шудаанд ё ин ки дигар ҳама далелҳо мегӯяд ки дар баратон ҳаст. пас шумо бояд фаромӯш накунед ки ҳаст судҳои аврупоӣ ки метавонанд бубинанд метавонанд намедонам талаб кунанд аз ҳукумати тоҷикистон то ки ҳамун ҷинояткорро ба ҷавобгарӣ кашида шаванд дар ҳолате ки шумо исбот мекунед ки бародари шуморо куштанд бародари шумо шиканҷа шудааст. ба ҳамин хотир ман ба шумо ҳам пешниҳод мекунам ки дар фикраш ҷиддӣ бошед. ин чиз ягон чизи бигем ягон ҷои нотавониш нест метавонед агар як кӯшиш кунед. иншолло мекунам. акивайсин ай красный крест меган чӣ меган рости гап омадан гуфтанд ки мо мақсад адвокатат метем адвокати хубат метем агар ки ту розӣ шай. ма гуфтам ма дига пулам доштам ростига ма хай шукри Алло дар Тоҷикистон пули хуб кор мекардам.
Красный крест аслан бубахшед Красный крест аслан як созмон аст ки хайр мекунад бепул амин кӯмака ба шумо мекунад бояд не ӯ ам хел бад фаҳмон ки мақсад мо бепул метем рости гап гуфтан ягон уруса чӣ мекунем ма гуфтам ки биёед ма худам я адвокат аст номша телефонуша ҳамаша метимтон агар битоненш гирифта агар амро аму одам ҳақиқат чӣ мекунад гуфтам рафтан қатиш гап задан дар ами гуфтан ҳами воқеаи бародари мара гуфтан ҳаму одам отказ рафт гуфт ки не дар воқеае ки ушидаге мо наметавонем аз боло кор ай боло ҳай гуфт аз боло моро уже ҳамамона огоҳ кардан огоҳ кардан ки яъне ягон кор карда наметунед ягон чи аз дастон намеояд бубинед дар тоистон мегӯянд ки дар тоистон ба русӣ номаш комитет против пыток ба фикрам НПО комитет против пыток ё ин ки як гӯё ки як ширкат ё ин ки як созмони хурд дар тоҷикистон вуҷуд дорад зидди шиканҷа ва кӯмак ба ҳамун ҷабрдидаҳо ва онҳо низ бепул ҳамин кӯмака бояд кунанд шумо аслан ба ҳамин гуна созмонҳо муроҷиат карде ма ба ҳамаш муроҷиат кардам рости гап ма бародар бисёр даводав кардагиам посух чӣ буд бародар я сифр буд сифр буд фақат маро дурӯғ мегуфтам тамом бародар мақсад ҳамин аз шаҳри кӯлоб кадоим бошам мара мешиноса мара ҳама шикриалои усу медонам ин ҳодисаро ҳама медонам рости гап не ки нол буд сифр буд барое ки кадом ҷое мерафтем даводав мекардем рости гап дурӯғмон мегуфтам фан мекардам мумкин хеле дурӯғмон яъне аз пушти қазия касе нашуд касе ба шумо кӯмак накард яъне ҳамун тоҷикистони бесоҳиб бедарвоза бале бесоҳиби бедарвозае инсон қадр надорад инсон қадр надорад инсон умуман қадр баробарӣ нест дуруст надорад бале мақомот нест вазорат нест суд нест ягон чӣ мустақил нест дуруст бародар барое ки рост дар як моҳ қабулгоҳи президент мешава валлоҳ қасам мехӯрам як моҳ ждат мекардам одам буда дародаран як шинос буд мегуфт ки хай ман мегӯмад бародаре ки мақсад ӯро мо бисёр ҳурмат мекунем дар як моҳ як бор мешид зайле мекард ҳама хел оддиёна мара таклиф мекард мекашид меовард ба ҳамҷоро ки нафаҳмам гуфтам мерафтам ба худо қасам ждат мекардам уже через камера медиданам сраза дига одаморо роӣ мекардан то ҳамин медровардан то ҳамин дарона медромам дига одамо меомадан гап мезад мо ҳал мекунем мо мегӯм охир одамо биен ман як бор ҳамин чизое ки ман конверт кардам ҷаноби олӣ рафтам як бор тамошо кунам тамом ада ҳеҷ дига дар кор нест ман дига пол ормоном чӣ мешава гуфтам умуман ба худо қасам ба ӯ расина намерафт ҳамин зур мерафт ба мирода мерафт мирода инам ҷаб мегардонд саломат бошед хуб бародар Салмон Беҳрӯз хуш омадед ку ягон гуфтанӣ доред чанд савол дошт бародар вақте ки шумо даводав мекарден хоб шӯъбаи полис мерафтен амният мерафтен ё прокуратура мерафтен аз тарафи дигар меомадан фишор мекарден ки шумо даводав накунед ё пешниҳодҳои дигар буд барои шумо намедонам маблағ кадом чизи дигар берӯз салому алайкум бародар ман бисёр тамошо мекунам рости гапам мақсад намедорам дар ҳамин чизои шумо не ки ҳамин бародарам ки мондан ман дромона сар кардам рости гап ана бародари мо бошӣ вақте ки ман даводав мекардам мегуфтанд ки меомадан ки мақсад чанд пул дар чанд расход дорӣ чанд қадар зиён дида бошӣ мо пардохт мекунем биё 100 000 тем мақсад 100 000 дутем мегуфтам баъд як рости гап 4 нафар буд намедонистам ки будан ман запсшона дорам запсшон кардагиам вақте омад дар дарани мошин шиштагия мегӯяд биё бародар хайна дига хай гузашт рафт чикор мекунӣ биё хай ягон сумутем ягон гӯдакоша гуфтам гӯш ки бародар ман як гап мегӯм биё аз бародарот гуфтам падарат мурдааст ё модарат ё ки мақсад ягон авлодат мурдагӣ аста худӣ ки ҷонат бошад гуфт ки бале валлоҳ қасам мехӯрам гуфтам ман $20,000 бихебрем ай хона мегирам метавонад
мара наму ҷасада ишонте ма ҷасади бародарта мекана мегир ку гуфтам ами мақсади мара фаҳмидӣ ту мақсади ту ки ҷасади бародарта буфурӯш ба мо ту ами хел ту гуфтесай мара гуфтам ту гуфтам калат дорӣ ё не гуфтам гум шай пешам гуфтам худозада ту мақсад ту ма бояд ҷасади бародарма ба ту буфурӯшам дигар хаб кунам бишинам